мехоҳед ки фарзандотон дар яке аз беҳтарин мактабҳои шаҳри Душанбе, мактаби Умари Хайёмда таҳсил кунанд ва дар назди хонаатон бошад, пас ин варианти беҳтарин барои шумо. Духонагаи пурра ки ҳама ҳуҷраҳояш тиреза дорад дар сеюм ошшона. инҷо худи мактаби Умари Хайём, аз ин тараф политехникум, дар ин тараф 33-юм микрорайон ва раёсати БДА. Дар инҷо мағозаи гӯшт, хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Ин мактаби Умари Хайём ва марҳамат яке аз беҳтарин маҷмӯъаҳои истиқоматии шаҳри Душанбе. Подъездҳои зебо ва ду талифт аст ки ҳардуяш кор мекунад. даромадгоҳи хона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кладовка, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ошхона. Аз ҳоҷатхонаву ҳаммом шурӯъ мекунем. Духонагаи пурра мебошад, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ тиреза дорад, бо масоҳати умумии 76 метри квадратӣ дар сеюм ошшонаи бинои навастройка. Худи бино аз 9 ошшона иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зинда кардагӣ нест. хонаи нав мебошад. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. пушти мактаби Умари Хайём, назди 33-юм микрорайон. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва аз ҳама муҳимаш нархи хона бошад 910 000 сомонӣ, ки албатта савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва чӣ хеле ки мебинед, хона балкон ҳам дорад. ва ҳозир бошад ошхонаи хонаро нишон медиҳем. дӯстони азиз, бисёриотон мепурсед ва хоҳиш мекунед то ки ошхонаи тирезадор бошад. марҳамат, мана ҳамин вариант аст ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. барои рекламаи хона ба рақамҳои 907 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат ва натиҷаовар. то боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.